дар мавҷ барномаи иттилооти хабар. ширкати Кореяи Ҷанубӣ дар бунёди пулҳо дар Тоҷикистон кӯмаки машваратӣ мерасонад. Бунёди маркази саломатӣ ва маркази дандонпизишкӣ. ҳашари ниҳолшинонӣ. Ба рӯзи обнок об омад. соҳибкор фермаи молдорӣ бунёд кард. дар доираи лоиҳаи давлатии сармоягузории баландбардоштани омодагӣ ва устуворӣ ба офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон ки аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ маблағгузорӣ мегардад, ҷиҳати пешниҳод намудани хизматрасонии машваратӣ байни Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Кореяи Ҷанубӣ Isan Corporation шартнома ба имзо расонида шуд, иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон. мақсади асосии шартнома омода намудани асоснокунии техникӣ иқтисодӣ ва нақшаҳои муфассали корӣ, ҳуҷҷатҳои тендерӣ ва воситаҳои экологию иҷтимоӣ барои бунёди ду пул дар ноҳияи Рӯдакӣ ва ду пул дар ноҳияи Восӣ мебошад. интизор меравад ки хизматрасонии машваратӣ аввали моҳи январи соли равон оғоз шуда 12 моҳ идома меёбад. бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ноиби президенти Академияи миллии илмҳои мамлакат Абдусаттор Саидов, муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи ёрии ҷамоати деҳотии ёрӣ бинои маркази саломатӣ баъди таъмиру таҷдид ки бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва саҳмгузории шарикони рушд сурат гирифт, мавриди истифода қарор дода шуд. бино барои пазироӣ ва табобати аҳолӣ ҳамаи шароити зарурӣ, ҳуҷраҳои бо таҷҳизоти тиббӣ муҷаҳҳазро доро буда 17 нафар кормандони тиббӣ инҷо фаъолият мебаранд. ҳамчунин дар деҳа нахустин табобатгоҳи дандонпизишкии хусусӣ бо номи Табассум ки аз ҷониби соҳибкор ва дандонпизишк Баҳодур Норов бо харчи 600 000 сомонӣ бунёд шудааст, ба кор шурӯъ кард. онҳо ҳамаи таҷҳизоти зарурӣ барои табобат ва гузоштани дандонҳои ориятӣ насбшуда ба мизоҷон 4 нафар кормандони тиб хидмат мерасонанд. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сокинонро ба ниҳолшинонию сабзгардонии ҳашарҳо барои тозагии шафати роҳу кӯчаҳо сафарбар менамояд. ҳамин гуна ҳашари ниҳолшинонӣ дар ҷамоати деҳоти ёрӣ бо иштироки намояндаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент, инчунин сокинон дар деҳаи ёрӣ баргузор гардид. зимни ҳашар дар ду тарафи роҳи даромади деҳа даҳҳо бехниҳолҳои ороишӣ шинонида шуд. дастур дода шуд ки чунин ҳашарҳо идома дода ду тарафи роҳи дупула ёрӣ ниҳолҳои гуногуни ороишӣ шинонида кабудизору сабз пӯш карда шавад. ноиби президенти Академияи миллии илмҳои мамлакат Абдусаттор Саидов, муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҳузури сокинони деҳаи рӯзи обноки ҷамоати деҳоти ёрӣ ба хати нави оби нӯшокӣ барои аҳли деҳа об бастанд. ин хати об ва чоҳи амудӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо саҳмгузори Эркин Ҳаққулов ва сокинони деҳа бо харчи беш аз 300 000 сомонӣ бунёд шудааст. аз ин ба баъд аҳли деҳа аз оби тозаи нӯшокӣ ки аз қаъри замин кашида мешавад истифода мекунанд. дар суҳбат бо сокинони деҳа барои ин иқдоми нек миннатдорӣ изҳор карда шуд. сокини деҳаи ёрии Маҳкамбой Руфатов ки собиқаи зиёди деҳқонию молдорӣ дорад, бо аҳли оилаш фермаи хурди молдорӣ ташкил намуд. инҷо ҳоло дар навбати аввал 20 сар чорвои калони хушзод, 25 сар гӯсфанд, 2 сар асп ба парвариш гузошта шуда, дар оянда ба тадриҷ саршумори онҳо зиёд карда мешавад. зимни ифтитоҳи фермаи хурди молдорӣ ки бо иштироки намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент сурат гирифт, ин иқдоми соҳибкор дар шароити кунунӣ хеле муҳим ва саривақтӣ унвон карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.